салом дӯстдорони футбол, ниҳоят маълум гардид ки Месси дар Барселона боқӣ хоҳад монд. Футболбози аргентинӣ дар чунин вазъияти буҳронӣ розӣ шуд ки маоши худро 50% кам кунад. Ҷонибҳо дар ин бора ба шартномаи нав имзо карданд. Акнун лозим аст ки чанд футболбози дигар бо маоши баланд фурӯхта шаванд, то ин ки мизони молиёти даста ба низом дароварда шавад. Бо ин хабари хуш барои Барселона ва дар умум барои Ла Лига мо мегузарем ба шаҳри хабарҳои дигари футбол. Фақат ҳаминро гуфтанӣ ҳастем ки Дембеле, Каутино ва Умтити тарки Барселона намоянд. Танҳо ҳамон вақт шартномаи нави Месси қурб хоҳад дошт. Барса ба ин умед баста аз иҷро шудани ними кор ба мухлисон паём додааст. Златан Ибрагимович ҳоло нияти баҳс кардани фаъолияти варзишӣ дар тими мунтахаби кишварашро надорад. Шветсия аз Златан халос шуда наметавонад. Шояд ин хуб бошад. Ба ҳар ҳол ҷоми ҷаҳон бо чунин фигураи футбол ҷолибтар мегузарад. Аммо бисёриҳо ба ин боваранд ки Шветсия без Златан муваффақтар аст. Ҳамлагари Милан ки қариб чанин бобои ғулом асту ба чил қадам мегузорад, орзу дорад ки дар ҷоми ҷаҳони соли 2022 дар Қатар иштирок намояд. Дар ин бора маҷаллаи Газета делла Спорт хабар додааст. Дар ин масъала андешаи шахсии ман ин ки Златан ҳарчанд бозингари бомаҳорат аст, аммо аз ҳавобаландӣ мегӯяд ки метавонад дар ин сину сол дар сатҳи баланд бозӣ кунад. Соли гузашта аломати пирӣ ӯ эҳсос гардид вақте ки ними зиёди мавсим бо сабаби осебу ҷароҳат футбол бозӣ накард ва аз сафар ба ҷоми Аврупо маҳрум гардид. Ҳамин сол шояд футболи калон барои Златан ба анҷом расад. Як соли дигар азият кашида машғулияти табобат шудан ба ҷони худашам мезанад. Аммо агар мӯъҷиза рӯй дода Ибрагимович бе ягон хел осеб бозӣ кунад, он гоҳ дар бораи ҷоми ҷаҳон метавонем гап занем ки мисли Чилаверт ва Матеус нафари навбатие хоҳад шуд ки дар 41-солагӣ иштирокчии мундиал мегардад. Гарит Бейл мехоҳад дар охирин мавсими ҳунарнамоияш дар Реал Мадрид ҳамагонро ба ҳайрат орад. Қариб ҳама бовар доранд ки баъди анҷоми шартнома Бейл аз Реал Мадрид меравад ва шояд бо футболи бошгоҳӣ абадан падруд гӯяд. Баъд аз иваз шудани сармураббӣ дар Реал, Гарит Бейл нафаси чуқур кашида омодааст ки солҳои беҳтарини худро ба хотир орад. Ӯ омодааст ки боз тавассути канор ҳамаро бо як ҳаракат гузашта тӯбро аз болои дарвозабон ва ё аз мобайни пойҳояш ба дарвоза ворид кунад. Бейл омодааст ки бо зарбаҳои қавитарини пои чап тури дарвозаҳоро дар Испания пора кунад. Гуфта мешавад ки Бейл дар тамринҳо мисли кӯдакони 17-18 сола ҷаҳду талош дорад то ба сармураббии арзандаи дар ҳаят буданашро собит кунад. Замони сегонаи BBC яъне Бензема, Бейл ва Криштиану замину замонро ба ларза медароварданд. Дилхоҳ даста дар хатти дифоаш хоҳ автобус мемонд, хоҳ троллейбус кӯмак намекард. Аммо баъд аз рафтани Криштиану кори Бейл бад шудан гирифт. Ҳама ӯро лидери нави Реал мегуфтанд, вале дар асл карьераи ӯ аз кӯҳи тез бо суръати баланд ба поён меафт. Вақте ки соли 2016 Зидан дар маснади сармураббигии Реал Бенитесро иваз кард, Гарит Бейл яке аз ситораҳои асосии тим буд. Бейл дар ин замон барои Зидан бозингари асосӣ буд. Муносибати Зидан нисбат ба Бейл корномаи футболбози Уэлсиро куллан дигар кард, аммо дар охир ба он боис гардид ки Бейл ба чунин ҳол афтид. Муносибати онҳо бисёр сар шудан, гӯё аз миёнашон ягон гурбаи сиёҳ гузашта бошад. Ҳамааш аз бозии Эл Класико оғоз гардид. Пеш аз ин дидор Бейл осеб дошт ва як рӯз қабл аз рақобат ба назди Зидан омада гуфтааст ки ӯ саломат асту омодаи бозӣ. Зидан онро дар ҳайати асосӣ ҷо дод. Бейл дар дақиқаи 39 хоҳиш кард то ӯро аз майдон гиранд. Реал бо ҳисоби 2-3 шикаст хӯрд. Гуфта мешавад ки конфликти Зидану Бейл аз ҳамон рӯз оғоз шуд. Зидан ҳамин кори Бейлро маҳкум кард ки ба бохти даста дар бозии барояшон принсипалӣ боис гардид. Баъди ҳамон рӯз Зидан вариантҳои дигари ҷойгиркунии футболбозонро ҷуз ва бештар боз схемаи 4-4-2 ки танҳо Роналду ва Бензема дар пеш буданд бозӣ мекард. Мавқеи Бейл рӯз то рӯз дар Реал танг мегардид, вале Гарит аз дидаҳо дур намешавад. ӯ пайваста аз ҳайати захиравӣ ба майдон ворид шуда гол мезад. Финали соли 2018 дар Киев муносибатҳои Зидан ва Бейлро аз Фаластину Изроил бадтар намуд. Вақте ки Бейл аз ҳайати захиравӣ ба майдон омада 2 гол зад, баъди бозӣ ба назди Зидан рафта бо ӯ ултиматум гузошта гуфт: ё ман бозингари ҳайати асосӣ мешавам, ё аз дастам меравам. Бо сабаби рафтани Роналду он тобистон ба ин гуфтаҳо ҳеҷ кас диққат намедод. Баъди ин ҳолат Зидан мехост то роҳбарияти Реал Бейлро фурӯхта Роналдуро дар даста нигоҳ доранд, аммо роҳбарият мехост Бейл дар Мадрид монад. Перес ба Бейл ва маҳоратҳои ӯ бовар дошт. Дар натиҷа Зидан аз Реал рафт. Баъди дуюмбора баргаштанаш Бейл ба Англия рафт. То андозаи бозии худро ба назму тартиб дароварда ба Мадрид баргашт. Акнун голфбози машҳур Гарит Бейл хоҳиш дорад то як кӯшиши дигари футболбози бузург буданашро дар Реал Мадрид собит кунад.
дар навбати худ Криштиану Роналдо омода будааст ки ба Реал баргардад, ҳарчанд дастаи шона фақат талабгори Мбаппе мешавад. Футболбози португалӣ дар Турин истоданӣ нест, бо тренери барои Ювентус соҳиби эҳтиром муносибати хуб надорад. Массимилиано Аллегри розӣ аст ки туриниҳоро ба тахти шоҳӣ баргардонад, аммо дар ин кор Роналдо барояш дар кор нест. Аллегри дар ҳайати худ бозингари португалиро намебинад. ӯ дар ин ҳолат зид нест ки ба дастаи Реал баргардад. Гуфта мешавад ки ҳанӯз баъд аз анҷоми мавсими гузашта намояндаи Роналдо ки агенти рақами 1 футбол аст, тавассути одамони худаш дар Реал барои розӣ кардани Перес кӯшиш кардааст, аммо президенти Реал ин пешниҳоди Мендешро рад намуд. Роналдо барои фаъолият намудан бо Карло Анчелоти Марок зоҳир кардааст. Онҳо бо ҳамдигар эҳтироми хоса доранд ва Роналдо мутмаин аст ки дар якҷоягӣ бо ин мутахассис метавонад дар Лигаи Чемпионов ва Ла Лига ғалаба карда як маротибаи дигар соҳиби ҷоизаи тӯби тиллоӣ шавад. Аммо Реал танҳо ба даст овардани Килиан Мбапперо ҳадаф қарор дода дар ин ҷиҳат кор мекунад. Дастаи шона ба оянда нигоҳ карда ситораи худро дар симои футболбози ҷаҳони француз мебинад. бисёр ҷолиб аст як тасаввур кунем, агар имкони интихоб ба мухлисони Реал бошад, Мбапперо мегуфтанд ё ин ки Роналдо. Аксари экспертҳои футбол ба ин бовар ҳастанд ки барои Реал футболбози француз варианти хуб аст. ӯ дар 10 соли оянда метавонад аслиҳаи асосии онҳо бошад. Роналдо дар сатҳи баланд ягон солаки дигар бозӣ мекунад, чунки гузашти сину сол ҳатто ба ӯ раҳм надорад. Мбаппе ҳанӯз шартномаи худро бо ПСЖ тамдид накарда, дастаи шона бояд дар мавриди даъвати ӯ сахт талош намояд. Агар дар ин ба Роналдо овора шаванд, аз ҳадафи асосии худ маҳрум мегарданд. Дастаи ПСЖ мабодо Мбапперо дар ҳайати худ ҳифз карда натавонад, ба ҷои ӯ Роналдоро даъват менамоянд. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳарвақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.